мегузарем ба тафсилоти гузоришҳои барнома. дар ҷамоати деҳоти ғазантараки ноҳияи деваштиҷ ҷавонзане аз ҳиссиёти рашку бадбинӣ шавҳарашро ба ҳалокат расонид. ҳодисаи ҷиноятӣ дар ҳуҷраи хоб ба вуқӯъ пайваста гумонбаршуда ҳангоми хоб будани шавҳараш гарданашро бо корд буридааст. ҷузъиёти бештари ҳодисаи ҷиноятӣ дар гузориши аввалини барнома. шоми 12 июл шаҳрванд Абдуллоев Адҳам Мадиевич соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғазантараки ноҳияи деваштиҷро аъзоёни оила дар хонаи истиқоматиаш бо сари бурида дарёфтанд. ҳодисаи ҷиноятиро мақомоти милитсия ба қайд гирифта дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ парда аз рӯи куштори асрорангез бардошта шуд. гурӯҳи фаври тафтишотии мақомоти милитсия ва прокуратура муайян намуд, ки ин ҳодисаи мудҳиш аз муносибати носолими оиладорӣ сарчашма гирифтааст. дуруштӣ дар оиладорӣ шунидани таҳқир ва суханони ғайриахлоқӣ боис мешавад ба он ки ҳамсари охирон шаҳрванд Исроилова Садоқат Ҳусниддиновна соли таваллудаш 1996 бо истифода аз корди хоҷагӣ шавҳарро ба ҳалокат расонад. Я хел дигар занакоктикам мезад вай. Вақте ки дига ҷо мерафт телефон карда, дигар занакои ҷиғ мезад пешаш ба. Хона ба нигоҳ намекард. оилаи ҷавон аз зиндагии муштарак соҳиби як фарзанд буда 3 соли инҷониб хонадорӣ мекунанд. пеш аз рух додани ҳодиса низ байни зану шавҳар муноқишаи лафзӣ сурат гирифтааст. муносибат доштан бо занони бегона ва дар ҳузури зан суҳбати телефонӣ бо онҳо ангезаи ҷиноятро гузошта ба рӯҳу равони зан таъсир мекунад, ки дар натиҷа ҳангоми хоб будани шавҳар гумонбаршуда Садоқат Исроилова аз ҳиссиёти рашк гардани ӯро бо корд буридааст. бо бардоштани ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ ҷабрдидае аз ҳодисаи ногаҳонӣ мутаҳайир дар ҳолате ки гап зада наметавонист аз ҳуҷраи хоб ба берун баромада дар саҳни ҳавлӣ аз хунравии зиёд ба ҳалокат мерасад. дар аввал гумонбаршуда Исроилова бехабариашро вобаста ба ҳодиса баён дошта бошад ҳам дар рафти ҳаракатҳои оперативию тафтишотӣ иқрор шудааст, ки ин амал аз ҷониби ӯ содир ва ихтиёран дар ҷои ҳодиса нишондод додааст. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст.